7 амале ки аз грипп ҳифз мекунад. 1. Дастонатонро шӯед. қабл аз истеъмоли хӯрок, баъди аз кӯча ё ҷойҳои ҷамъиятӣ ба хона омадан ҳатмандастони худро шӯед. бо обу собун шумо аз вирусҳои қабати пӯсти дастонатон халос мешавед. дар як рӯз 2-3 маротиба дастонатонро муддати 20 сония шӯед. хусусан байни ангуштонро нағзакак собун занед. баъди шустани дастон бо сачоқи коғазин ё дастмол хушк конед. 2. бетавсияи табиб антибиотик нахӯред. сабаби асосии пайдоиши бемории зуком ва грипп вирус мебошад ва танҳо дар баъзе ҳолатҳо ангезандаи он микробҳо буда метавонанд. дорвориҳои антибактериявӣ вирусро нобуд намесозанд. сабаби сарзадани беморӣ ва антибиотики мувофиқро ба шумо танҳо табиб муайян карда метавонад. худтабобаткунӣ манъ аст ва аксаран боиси тӯл кашидани беморӣ ва оқибатҳои ногувори он, хусусан дар кӯдакон ва нафарони калонсол мегардад. 3. сирпиёзу пиёз ва чайқунидани гулӯ зукому гриппро рафъ намесозанд. дар сурате ки ҷараёни илтиҳоб аллакай фаро расида бошад, гармдиҳии иловагӣ сабабгори паҳншавии сироят ва бештар тӯл кашидани беморӣ мегардад. сирпиёз ва пиёз ба пардаҳои луобӣ зарар расонида қобилиятҳои муҳофизатиро заиф мегардонанд. андешаи он ки малҳамҳои барои бинӣ муқарраршуда аз сироятёбӣ ҳифз мекунанд комилан ғалат аст. баръакс, малҳам мӯякҳои муҳофизатии дохили биниро ба ҳам часпонида барои ворид шудани вирусҳо имкон фароҳам меорад. 4. ҳавои хонаро тоза кунед. агар дар хона ё ҷои кор нафари бемор қарор дошта бошад, тоза кардани ҳавои утоқ кори ҳатмӣ аст. тамоми рӯз кушода мондани тиреза лозим нест, зеро гарму хунукшавӣ вазъиятро бадтар сохта шумораи беморон бештар мегардад. дар як рӯз 2-3 маротиба муддати 10 дақиқа ҳавои хонаро тоза кунед кифоя аст. ҳавои тоза вирусҳоро аз утоқ берун месозад. 5. аз хоб сер шавед. халал ёфтани реҷаи хоб ба қувваҳои муҳофизатии организм таъсири манфӣ мерасонад. вояи мӯътадили хоб барои якшабона рӯз 8-15 соатро дар бар мегирад. дар баробари ин фаромӯш насозед ки аз соати 22 то 23 шумо бояд аллакай дар бистари хоб қарор дошта бошед. сабаб дар он аст ки гормонҳои барои фаъолият ва саломатии ҷисм муҳим шабона ҳангоми хоб синтез мешаванд. 6. бештар сайр намоед. сайру гашт гуфта маркази савдо, мағоза ва дигар ҷойҳои маҳкаму дохили биноҳоро дар назар надорем. ҷойи мувофиқ барои сайругашт боғ ва хиёбонҳои истироҳатӣ аст. ҳатто сайругашти 20-30 дақиқагӣ дар ҳавои тоза масъуниятро мустаҳкам месозад. 7. парҳез накунед. дар фасли сармо худдорӣ аз хӯрокҳои серғизо кори нодуруст аст. аксарият ҳангоми парҳез ба витамину иловаҳои парҳезӣ рӯ меоранд. ба диққати чунин афрод мерасонем. фаромӯш накунед ки иловаҳои парҳезӣ ва витаминҳо ғизоҳои сарироҳӣ ҳеҷ гоҳ ҷойи сафедаву чарб ва карбогидратҳои табииро намегиранд. ғизои комил истеъмол намоед. он ҳангоми мубориза бо бемориҳо ва мубодилаи мӯътадили моддаҳо муҳим аст. ҳатман ба хӯроки худ гӯшт, моҳӣ, тухм, шир ва маҳсулоти ширӣ, кабудӣ ва сабзавотҳои мавсимиро илова намоед. ин буд чанд маслиҳат доир ба пешгирӣ аз бемории грипп. боқӣ сарбаланду саломат бошед.